салом, тафсили хабарҳои ҳафтаи сипаригардидаро аз студияи марказии радиои муҳоҷир мешунавед. дар русия нақшаеро таҳризӣ карда истоданд ки аз рафти қоидавайронкунии ҳаракат дарро мақомоти дахлдору огоҳ ва дар зуд ошкор гардидани он кӯмак мерасонад. ин таҳро муаллифон танҳо барои шаҳрвандони хориҷӣ амалӣ намуда истоданд ки бо нақлиёти худ озими русия мешаванд. яъне ҳар шаҳрванди хориҷие ки ба воситаи нақлиёти худ вориди русия мегардад, камераҳои мушоҳидавӣ дар нуқтаҳои назорати сарҳади давлатӣ аз 1 феврали соли 2020 рақами қайди давлатии нақлиётро сабт карда, онро ба мағзан ягона нигоҳ медорад ки ҳама маълумотро ба таври электронӣ дар ихтиёри мақомоти бозрасии давлатии автомобилӣ мегузорад. агар шаҳрванди хориҷӣ ба воситаи нақлиёти худ қоидаи ҳаракат дарро ҳангоми будубош дар Федератсияи Русия вайрон кунад, он гоҳ ҳолати вайронкардаи қоидаеро дар мағзан ягона нигоҳ дошта мешавад ки ҳангоми хориҷ шудан аз Русия дар марзи давлатии ин кишвар ронанда ба мушкил дучор шуда бе пардохти ҷарима вобаста ба ҳолати вайронкардаи қоидаи ҳаракат дарро убури марз ғайриимкон мегардад. бино ба маълумотҳо аз шумораи қоидавайронкуниҳои ҳаракат дарроҳои шаҳри Москав 1%-ро шаҳрвандони хориҷӣ ташкил медиҳанд. Сергей Фургал, губернатори минтақаи Хабаровски Федератсияи Русия, ҳафтаи гузашта қарореро ба тавсиб расонид ки аз 1 январи соли 2020 фаъолияти муҳоҷирони меҳнатиро дар Хабаровск ҳамчун ронандаи нақлиёти ҷамъиятӣ манъ мекунад. масъулони мақомоти маҳаллии Хабаровск қарори губернаторро ба расонаҳои хабарӣ шарҳ дода гуфтанд ки сабаби асосии қабули ин қарор шикояти зиёди шаҳрвандон аз ронандагон ва вайронкунии қоидаҳои ҳаракат дарро аз ҷониби ронандагони муҳоҷир мебошад. аммо ҳайратовараш он аст ки қарори манъи фаъолияти муҳоҷирон ҳамчун ронандаи нақлиёти ҷамъиятӣ танҳо ба шаҳрвандони Тоҷикистон, Озарбойҷон, Ӯзбекистон ва Молдова тааллуқ дорад. яъне танҳо шаҳрвандони Тоҷикистон, Озарбойҷон, Ӯзбекистон ва Молдова ки ронандаи нақлиёти ҷамъиятӣ шуда дар Хабаровск кор мекунанд, аз 1 январи соли 2020 аз шуғли худ маҳрум мегарданд ва ин қарор ба муҳоҷирони ронанда аз Арманистон, Қирғизистон, Қазоқистон, Беларус дахл надорад. ин ҳам дар ҳолест ки Тоҷикистон, Озарбойҷон, Ӯзбекистон ва Молдова аъзои иттиҳоди иқтисодии зери назари Русия нестанд ва шаҳрвандони ин кишварҳо бо доштани патент дар Русия барои худ кор пайдо мекунанд. коршиносони соҳаи муҳоҷират таъкид мекунанд ки ин як фишангест аз ҷониби Русия ба давлатҳои собиқи иттиҳоди шӯравӣ. Русия мехоҳад бо ин роҳ онҳоро водор созад ки ба иттиҳоди иқтисодии зери назараш пайванданд, аммо тавре маълум аст на ҳама кишварҳо майли пайвастан ба ин иттиҳодро доранд, чун аз нигоҳи иқтисодӣ ва ҳатто сиёсӣ пайваста зери назари Русия монданро баъзе аз кишварҳо қабул надоранд. аз оғози соли 2020 нархи моҳонаи иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ ё патент барои муҳоҷирон дар баъзе аз минтақаҳои Русия боло меравад. шаҳри Санкт-Петербург низ истисно нест ва аллакай нархи моҳонаи пардохти патент барои соли 2020 тасдиқ шудааст. дар шаҳри Санкт-Петербург ки дуввумин шаҳри калони Русия маҳсуб меёбад, муҳоҷирони меҳнатӣ хусусан шаҳрвандони Тоҷикистон кам нестанд. дар асоси дархости расмии губернатори шаҳри Санкт-Петербург Александр Веглов 13 ноябри соли 2019 вакилони маҷлиси қонунгузории ин шаҳр ба таври райдиҳӣ бо қабули қарор нархи патентро дар шаҳри Санкт-Петербург аз оғози соли 2020 боло бурданд. ҳамин тавр шаҳрвандони хориҷие ки дар асоси иҷозатномаи фаъолияти меҳнатӣ ё патент дар ин шаҳр будубош мекунанд, аз моҳи январи соли 2020 бояд 4000 рубл ҳар моҳ пардохт кунанд. бино ба иттилоъ дар шаҳри Санкт-Петербург маоши ҳадди аққали миёна барои муҳоҷирони меҳнатӣ дар як моҳ 29200 рублро ташкил медиҳад. тибқи маълумоти расмии мақомот ба шаҳри Санкт-Петербург дар як сол зиёда аз 300 000 нафар муҳоҷирони меҳнатӣ сафар мекунанд. дар соли 2018 шумораи муҳоҷирони меҳнатӣ ки тибқи патент дар ин шаҳри Русия фаъолият карданд 237 000 нафар гуфта мешавад. ҳамин тавр буҷаи шаҳри Санкт-Петербург 7.3 миллиард рубл аз ҳисоби муҳоҷирон пур мегардад. аз ин пеш мақомоти Русия нархи моҳонаи патентро аввалан дар шаҳри Москав боло бурданд. дар айни замон муҳоҷирон барои як моҳи фаъолияти меҳнатии худ дар шаҳри Москав 5000 рубл пардохт мекунанд. арзиши болорафтаи патент дар пойтахти Русия шуруъ аз соли 2020 350 рублро дар бар мегирад. яъне аз моҳи январи соли 2020 муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Москав 5350 рубл пардохт хоҳанд кард. моҳонаи патент барои фаъолияти меҳнатии муҳоҷирон дар Москав соли 2018 4500 рубл қимат дошт ва онро соли 2019 мақомот ба 5000 рубл расониданд ва инак соли 2020 наздик шуда истодааст, аллакай нархи болорафтаи патент муайян ва тасдиқ гардидааст. барои шаҳрвандони Тоҷикистон ки узви иттиҳоди иқтисодии зери назари Русия нест, ҷиҳати фаъолияти меҳнатӣ дар Русия доштани патент ҳатмӣ мебошад. дар баробари тоҷикистониҳо нархи болорафтаи патент дар Русия ба шаҳрвандони Ӯзбекистон, Озарбойҷон, Молдова ва Украина низ дахл дорад.
30,000 тоҷикистонӣ ҳамчун донишҷӯ дар кишварҳои хориҷ таҳсил мекунанд ки аз ин шумора 24,000 нафарашон дар Русия мебошад. Ин маълумотро бино ба иттилои сомонаи Спутник вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Саид Нуриддин дар моҳи июл дар як нишасти хабарӣ дар душанбе иброз доштааст. Донишҷӯёни тоҷик асосан тавиқи квота ё бурсияҳои таҳсилотии Русия ба ин кишвар меоянд, вале на ба ҳама муяссар мегардад ки соҳиби квота ё бурсияи таҳсилотии Русия шудаву ба таври буҷавӣ таҳсил кунад. Дар ин баробар нисф аз зиёди онҳо тариқи шартнома таҳсил намуда аз ҳисоби даромади оилавии худ маблағи шартномаро пардохт мекунанд. Бино ба маълумотҳо андозаи пардохти шартномаи таҳсил дар шаҳрҳои Русия гуногун буда аз вазъи иқтисодии минтақа, донишгоҳ, сифати таълиму тадрис ва шароити мавҷуда барои таҳсилу зиндагӣ дар хобгоҳҳои донишҷӯён вобаста аст. Агар мо ба қимати маблағи шартномаи таҳсилии донишҷӯён дар муассисаҳои таҳсилоти олии шаҳри Москав нигоҳ кунем, аз 120,000 рубл шурӯъ шуда то ба 300-400,000 рубл дар як сол отар бармегирад. Маблағи шартномаи таҳсилии донишҷӯён агар дар шаҳрҳои Санкт-Петербург, Қазон, Краснодар, Екатеринбург ва Калининград аз Москав дида каме ҳам поин бошад, аммо аз рӯи вазъи иқтисодӣ ва маоши ҳадди аққали миёна дар Тоҷикистон барои хонаводаҳои тоҷик пардохти он мушкил аст. Вале чунон гуфтем, боз ҳам шумораи донишҷӯёни тоҷик тариқи шартномаи таҳсилӣ дар Русия кам нестанд. ҷавонони тоҷик дар Русия асосан дар бахшҳои тиб, аграрӣ, саноатӣ, иқтисодӣ ва як бахши хурд дар соҳаи ҳарбӣ таҳсил мекунанд. идомаи барномаи ҷамъбастии ҳафтаро бо шарҳи хабарҳо аз радиои Муҷир шунида истодаед. Мақомоти вазорати корҳои дохилии Русия тасмим гирифтанд, ки бо кам кардани нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ сафи пулиси соҳаи муҳоҷиратро зиёд кунанд. Ин шумора тибқи маълумотои мавҷуда то 2000 нафарро дар бар мегирад, ки аллакай дар баъзе аз минтақаҳои Русия ихтисори нозирони бозрасии давлатии автомобилӣ шурӯъ шудааст. Аз ҳама бисёртар мақомот мехоҳанд дар шаҳрҳои Москав ва Санкт-Петербург шумораи пулиси раёсати кор бо муҳоҷиратро зиёд кунанд, чун одатан дар шаҳрҳои калон шумораи муҳоҷирон ва сайёҳони хориҷӣ зиёд ба чашм мерасад. ҳафтаи сипаригардида дар минтақаи Владикавкази Федератсияи Русия парда аз рӯи нимпайкараи шоир, мутафаккир ва файласуфи барҷастаи тоҷику форс Ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ бардошта шуд. Дар расми ифтитоҳи нимпайкараи ин нобиғаи илму ирфон, ки бо шоҳномаи худ дар ҷаҳон маъруф гаштааст, намояндагони ҳукумати Ослитияи ҷанубӣ, устодону донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии федералии Ослитияи ҷанубӣ, намояндагони Сафоратхонаи Ҷумҳурии Исломии Эрон дар Федератсияи Русия ва ҳаводорони илму адаб ширкат варзиданд. Ёдовар мешавем, ки дар шаҳрҳои Астрахан ва Махачқалаи Федератсияи Русия аз ин пеш низ нимпайкараи шоирони шинохтаи форсу тоҷик Умари Хаём, Атори Нишопурӣ ва Ҳофизи Шерозӣ низ қомат афрохтанд. шарҳи ҳабарҳои ҳафтаи сипаригардидаро шунида истодаед. раёсати умури дохилии шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон ҳафтаи гузашта иттилоъ дода буд, ки як шаҳрванди 30 солаи Тоҷикистонро ҳамчун гумонбар дар ҷинояти одамкушӣ дастгир намуданд. дар хабарномаи мақомоти корҳои дохилии Бишкек омадааст, ки санаи 12 ноябр байни ду шаҳрванди Тоҷикистон, ки ҳарду 30 солӣ доштанд, дар бозори Кербени шаҳри Бишкек тахминан соати 9:25 муноқиша рух дода, як тоҷикистонӣ ба бадани ҳамватани худ корт мезанад, ки дар натиҷа шахси мазҷур ба ҳалокат мерасад. Сабаби аслии муноқишаро мақомот дар ҷои доштани муносибатҳои тиҷорӣ ва қарз байни онҳо маънӣ дод мекунанд. феълан дар нисбати шахси гумонбар, ки шаҳрванди 30 солаи Тоҷикистон аст, чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ гардида, тафтишот идома дорад. мушаки С-317 марказии ҳарбии Русия аз 1 декабр навбатдории ҷангии озмоишӣ оғоз мекунад. иттилоъ медиҳад дафтари матбуотии ҳавзаи марказии ҳарбии Русия аз қавли фармондеҳи он генерал-полковник Александр Лапин. Дивизиони мушакии ҳавоии дифоӣ, ки бо низомҳои С-300ПС мусаллаҳ аст, аз 1 декабр ба навбатдории ҷангии озмоишӣ шурӯъ мекунад ва айни замон корҳои омодагии ҷиҳати муайян кардани мавқеи ҷойгиркунии техникаҳои мазкур ҷараён дорад, шаҳр додааст генерал-полковник Александр Лапин. моҳи октябр Русия пойгоҳи низомии 201 худро дар маҳаллаи маъруфи Гипрозими Душанбе ҷойгир аст, бо низоми мушакии дифоии ҳавоии С-300ПС мусаллаҳ намуд. техникаи ҳарбии мазкур ба Душанбе тариқи роҳи оҳан интиқол дода шудааст. ёдовар мешавем, ки пойгоҳи низомии хушкигарди 201 дар Душанбе аз калонтарин пойгоҳҳои низомии Русия дар хориҷ гуфта мешавад ва тибқи шартномаи байнидавлатии Тоҷикистону Русия дар назар аст, ки пойгоҳи ҳарбии мазкур то соли 2042 дар Душанбе бимонад.
дар ин ҳафта дар ноҳияи Всеволожский вилояти Ленинград гурӯҳе аз ноболиғону ҷавонон ба як марди муҳоҷир бо корт ҳамла карданд. бино ба иттилои дафтари матбуотии сарраёсати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия оид ба шаҳри Санкт-Петербург ва вилояти Ленинград шахсони ҳамлагар ноболиғон ва ҷавонони аз 15 то 19 соларо дар бар мегиранд. онҳо ба як марди муҳоҷир ҳамла намуда ӯро бо корт захмӣ карда аз ӯ телефон, пул ва баъзе аз либосҳояшро гирифта аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд. аммо ба полис муяссар мегардад ки шахсони ҷинояткорро зуд дастгир кунад. айни ҳол шахси маҷрӯҳ бо ҷароҳатҳои гуногун дар бемористон бистарӣ аст. табибон вазъашро вазнин арзёбӣ мекунанд. полиси вилояти Ленинград исм ва ё шаҳрванди кадом давлат будани шахси маҷрӯҳро эълон намекунад ва танҳо ҳамин маълум аст ки ӯ мард буда 38 сол дорад. аз рӯи ҳодисаи мазкур мақомоти тафтишотии вилояти Ленинград парвандаи ҷиноӣ оғоз намуданд. сатҳи ҷинояту ҷинояткорӣ дар Москва аз ҳисоби муҳоҷирон кам гардидааст. иброз доштааст дар як нишасти машваратӣ ҳафтаи сипарӣ гардида шаҳрдори Москва Сергей Собянин. нишондиҳандаҳои сатҳи ҷинояткорӣ аз ҷониби муҳоҷирон дар пойтахти Русия аз соли 2010 дида 2 маротиба кам ба назар мерасад. аз охири солҳои 2000 ва дар муқоиса ба соли 2010 шумораи ҷиноятҳои мисоли роҳзанӣ ё худавбошӣ дар Москва 5 маротиба, рабудани воситаҳои нақлиётӣ ва ҳақорати манзилҳои истиқоматӣ 4 баробар ва ҷинояти одамкушӣ 2 баробар кам шудааст. иттилоъ додааст шаҳрдори Москва дар шӯрои машваратии пойтахти Русия оид ба пешгирии ҷинояткорӣ. тибқи иттилои масъулон яъни замон Москва дар қатори 40 шаҳри амну бехатари дунё шомил аст. шунавандагони азиз, ин буд шаҳри хабарҳое ки ҳафтаи сипарӣ гардида ба дасти мо расиданд. дар ин рӯзҳои истироҳат бароятон таби хушу говороро таманно дорам. радиои муҳоҷирро ҳамроҳӣ кунед ва беҳтарин суруду таронаҳои дилатонро гӯш кунед. радиои муҳоҷир ҳамсадои дили шумост.